Бобои ҳоҷӣ мегӯянд, ки моҳиро агар хӯрӣ, гуноҳат мерезад. Оё ин ҳақиқат дорад ё надорад? Не, бародарони азиз, ҳақиқат надорад. Лекин ин сухан сухани пешино аст, ки касе агар моҳӣ хӯрад, гуноҳаш мерезад. Ман фикр мекунам, ака, ин гумони май. Азбаски ҳамин мардум ё мардуми мусалмони мо бигем, моҳиро ки кам истеъмол мекунем, шояд ягон донишманду ягон нафари, мисол, аҳли фаҳме ё дилсӯзи мо ҳамин сухана гуфтааст, ки то ки мардуми мусалмон моҳӣ истеъмол кунанд, ки зеро дар моҳӣ витаминҳое ҳаст, фоидаҳое ҳаст, ки дар ягон гӯшти рӯи дунё вуҷуд надорад. Чӣ қадаре ки моҳӣ ба саломатии мо фоида дорад, яъне ивазкунанда моҳӣ надорад. Гӯем, ҳамон витаминҳое ки дар моҳӣ ҳаст, дар дигар гӯштҳову дар дигар маҳсулот нест. Шояд ба ҳамин хотир азизои Худо гуфтанд, ки агар мо ҳамин хел гӯем, шояд мардум истеъмоли моҳӣ кунанд. Не ки дар дигар давлатҳо бубинед, ки рӯзҳои моҳӣ доранд, ҳатто барои моҳӣ рӯз гузоштагианд. Ҳатто баъзе мега шаҳрҳое ҳаст, ки як рӯза барои рӯзи моҳихӯрӣ ҷудо кардану дигар гӯштҳоро намефурӯшанд, то ки мардум фақат моҳӣ бихӯранд. Ин ҳам як неъмати илоҳӣ аст. Ва вақте ки ҷаннатиҳо, бародаро, дохили ҷаннат мешаванд, мега, аввалин таомеро ки Аллоҳи меҳрубон дар болои дасти малоикаҳо, ки гӯем, хеле аз ҳамун ана шишаҳое ки дар дастошон ҳаст, ки хеле шишаҳои қиматбаҳо ҳаст, болои ҳамунҳо да, мақсад, ҳамун тарелкаҳое ки бигем гузоштааст, ва дар болои тарелкаҳо ҷигари кит ҳаст. Кит мегем, наҳанг. Ҳамун ҷигари кита бигем, ҷигари наҳанга, ҳамон ошпазҳое ки дар ҷаннат ҳастанд, ака, Аллоҳ доно аст, ки онҳо чӣ гуна пухта шудаанд, онҳо чӣ гуна лаззат доранд. Мега, болои ҳамон тарелкаҳо дар паҳлувак шаму, гӯем, шохинча мегем ё вилка мегем, гузоштагӣ. Аввалин хӯрокеро ки мо дар даруни ҷаннат мехӯрем, и ҳамун ҷигари наҳанг аст, ҷигари моҳӣ ҳаст. Барои ҳамин моҳӣ, иншоалло, бисёр манфиат, фоидаи зур дорад. Ман ба ҳамаи шумо бародаро, хоҳаро маслиҳат метум, ки шумо ҳам рӯзҳоеро ҷудо кунед, рӯзҳоеро ҷудо кунед, ки мақсад, моҳӣ хӯрда тавонед, моҳӣ хӯрда тавонед. Ози, алҳамдулиллоҳи роббилоламин, чӣ қадар дар Тоҷикистони мо шумо адади моҳӣ зиёд шудааст. Хеле як вақтҳо бисёр мушкил буд, ҳозир пайдо кардани моҳӣ, бародарон, хеле осон шудааст. Дар бисёре аз қишлоқҳо хариданшам ҳоҷат нест, мардум рафта аз дарёҳо меқапанд. Барои ҳамин шумо ҳам ҳаракат кунед, ки ана моҳӣ биёред ва хонаводаро аз моҳӣ, мақсад, таъмин кунед. Иншоалло, агар гуноҳтам ки нарезад, саломатӣ да фоида мекунад ку. Бобоҷон, дар суннати намоз қомадро гӯем, дуруст аст? Не, ин азон, алазону суннатун лилфароизи фақат. Ҳаку азонҳо ва қоматҳо фақат барои намози фарзе. Мо метавонем, ки биёем, суннати пешина бихонем, баъд азон биган, баъд қомат биган. Яъне беазону беқомат мо сунната мехонем. Азону қомат фақат барои намози фарзе. Бобоҷон, ман мехоҳам, ки мисли шумо фақеҳи дар дин бошам ва доимо орзуи бо шумо дар як ҷо нишастанро мекунам. Дар ҳаққам дуо кунед. Худои меҳрубон шуморо олими Барҷаста гардона, олими дар илм амалкунанда гардона ва Аллоҳи меҳрубон ҳар орзуе ки дорӣ, бо фазли карамаш Худованд ҳосил куна. Омин ё Раббалоламин. Хуб, бо фарзандам исми Имронхон гузоштам, ҷоиз аст? Албатта, Имрон ин падари ҳазрати Марьям буд ё бобои ҳазрати Исо бигем буд, алайҳиссалом. Барои ҳамин Имрон бигзорен, беҳтар аст, иншоалло. Ҳамин Имроныш, ҳамин Имрони холиш монен, зеро бо номи Имрон омадагӣ аст. Дигар ягон чи пайвастш накунем, беҳтарае. Хуб, бобои ҳоҷӣ, ришро краска кунем, дуруст аст ё не? Агар риша краска кардан дуруст мешид, ами ман ҳамин риши сафед ма краска мекунам. Як ранг аст ба номи каштан, каштановый мегӯянд. Ҳамон каштановый ша, ки ранги ҳина. Аслан риша ҳина кардан, хина, хина мегем. Ай вақташ тоҷики мо дастомона хина мекунем, поомона хина мекунем. Фақат дар мардуми мо мӯи сара қатъи риш хина намекунанд, лекин дар дигар давлатҳое ки мардуми мусалмон зиндагӣ мекунанд, ҳамун ришона қатъи мӯи саршон ҳина мекунанд. И агар як тараф суннат боша, аз як тарафи дигар и фоидаҳо дорад. Иам як растание ҳаст, ки дар ҳамин организми мо шумо бисёр фоидаи калон дорад. Барои ҳамин мақсад краскаи сияҳ кардан и бо ҳадис манъе, ки шумо мӯи сартона қатъи ришотон сиёҳ накунед. Дигар рангош иҷозатай.